و خودسرانه غصب نمودن قطعه‌های مؤسسه‌های ساخته شد گزارش در این خصوص. дар идомаи силсила чорабиниҳо оид ба ошкор ва пешгирии далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд ва ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон ду ҳолати қонунвайронкунӣ дар ин самт ошкор карда шуд. дар натиҷаи санҷиши гурӯҳи корӣ қитъаҳои замини ғасб гардида ба таври қонунӣ ба ҳолати аввала баргардонида ва ба мувозинати муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ гузаронида шуданд. чунончи дар натиҷаи гузарондани санҷиши прокурорӣ муайян карда шуд ки гурӯҳи сокинони ҷамоати деҳоти Раҷаб Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом аз ҷумла Отабеков Ҳамдам ва дигарон ҷамъ 5 нафар масоҳати 0,16 гектар қитъаи замини ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 шаҳри Конибодомро худсарона ғасб намуда дар он иншоотҳои ёрирасони хусусӣ бунёд намуда мавриди истифода қарор дода буданд. من 2000 سال 4 ساعت زمین مکتب و مغازه ساخته بودم تا همین سال استفاده بردم همچون مغازین زمین مکتب بودن زمین‌های مکتب با از دیگر گردانده دادیم. طوری که گروه کوری در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 معین نمود از مقدار عمومی زمین‌های این مؤسسه 16 سوتیق از طرف شهروندان علاهیده استقامت کننده همین دهه غصب کرده شده همچون زمین‌های یاری رسان استفاده کرده شده بودند. در نتیجه کاربری گروه کوری همین زمین‌ها با توازن مؤسسه برگردانده شدند. дар асоси эътирози прокуратураи шаҳри Конибодом қарор ва дигар ҳуҷҷатҳои вобаста ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин ва иншооти соҳаи маориф бекор карда шуда. масоҳати 0,16 гектар қитъаи замине ки аз тарафи сокинони ҷамоати деҳоти Раҷаб Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом худсарона ғасб гардида буд ба мувозинати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 баргардонида шуд. توی زمین مرکزهای خدمت رسانی بنابر غیرقانونی بودنش در اساس اعتراضهای پرокурор شهر کنیبادام قرارهاش بیگاه کرده شده زمین ها به حالت اول و به توازن مکتب برگردانیده شده. سنجش معین نمود که در مؤسسه تحصیلاتی رقم 11 جماعت دهاتی همراهبایف زیاده از 0,16 قطعه زمین مؤسسه با شهروندان در اساس قرارهای قبلی رئیسان شهر جدا گردیده در آنها خانه‌های استقامتی و مغازه‌ها ساختمان کرده شدند. از جانب پرокуратураи شهر کنیبادام اعتراض آورده شده قطعه زمین پر را به حالت اول و به موازنه مؤسسه تحصیلاتی رقم 11 برگردانیده شد. ҳамзамон далели дигари худсарона ғасб намудани қитъаи замини ҳудуди муассисаи соҳаи маориф дар ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон аз тарафи гурӯҳи корӣ ошкор карда шуд. чунончи сокини ҷамоати деҳоти Гарди Гулмуродови ноҳияи Дӯстӣ Насиринов Шаҳриддин аз соли 2015 инҷониб қитъаи замини ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 13 ноҳияро дар масоҳати 0,3 гектар ғайриқонунӣ ба соҳибияти худ дароварда дар он иншооти ёрирасон аз ҷумла мағозаи хӯрокворӣ бунёд намуда мавриди истифода қарор дода буд. در حدود مؤسسه سال 2008 از طرف شهروند دهه توسعه نصرالدین شهریدین مغازه تجارتی ساخته و عمل میکرد. مغازه غیر قانونی ساخته شده. بنابراین با فرمان رئیس ناحیه حدود مغازه به حالت اول برگردانده شد. از جانب پرокуратураи ноҳияи Дӯстӣ дар самти истифодаи ғайриқонунии қитъаҳои замини назди муассисаҳои соҳаи маориф амру эътироз бароварда шуда ба унвони роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дӯстӣ ирсол карда шудааст. дар натиҷа бо қарорҳои раиси ноҳияи Дӯстӣ қитъаҳои замини худсарона ва ғайриқонунӣ ғасб гардида ба ҳолати аввала баргардонида шуда ба мувозинати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия гузаронида шуд. бо натиҷаи санҷишҳои прокурорӣ 5 ҳолати қонунвайронкуниҳо дар ин самт ошкор карда шуданд ва нисбати қарорҳои собиқ раисони ноҳия ки онҳо бархилофи қонун буданд 3 эътирози прокурорӣ оварда шуд ва қарорҳо бекор карда шуданд. инчунин 0,30 қитъаҳои замини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маорифи ноҳияи Дӯстӣ ба ҳолати аввала баргардонда шуданд. фаъолияти муштараки кормандони мақомоти прокуратура ва сохторҳои дахлдори давлатӣ дар ин самт идома дошта шаҳрвандоне ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд ихтиёран бояд онро ба ҳолати аввала баргардонанд. дар акси ҳол кирдори ғайриқонунии онҳо дер ё зуд ошкор ва нисбаташон чораҳои қатъӣ андешида мешавад. тадбирҳои самараноки ахири мақомоти давлатӣ вобаста ба риояи қатъии қонунгузорӣ дар самти истифодаи
муассири қитъаи заминҳои мактабӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ вокунишҳои мусбиро дар байни аҳолӣ ба бор овард. дар идомаи силсила чорабиниҳо оид ба ошкор кардани далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини ҳудуди муассисаҳои таълимӣ аз тарафи гурӯҳи кории ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои салоҳиятдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ноҳияи Спитамени вилояти Суғд як ҳолати ғайриқонунии истифода намудани қитъаи замин ошкор карда шуд. чунончи сокини деҳаи Сомғори ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳияи Спитамен Муродов Дилмурод Юсупович ба масоҳати 0,29 гектар қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24-ро ки дар он бинои кӯҳнаи муассиса ҷойгир аст худсарона ғасб намуда мавриди истифодаи шахсӣ қарор додааст. моҳи апрели соли 2023 гурӯҳи корӣ аз ҷониби мақомоти ҳифзи хуқ ташкил шуд ва собиқ бинои муассисаро боздид намуданд ва 29 сотиқ замине ки аз ҷониби шаҳрвандони алоҳида ҳам ғайриқонунӣ хусусӣ гардонида шуда буд пурра бартараф карда шуда замини мазкур ҳамчун хоҷагии ёрирасон ба баланси муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 24 баргардонида шуд. зимни санҷиш муайян гардид ки қитъаи замини мазкурро Муродов Дилмурод соли 2008 ба тариқи музояда дар асоси ҳуҷҷатҳои қалбакӣ ба даст овардааст. қисми заминҳои муассисаи рақами 24 ба майдони 29 сотиқ муайян шуд ки бо аз ҷониби шаҳрвандон харидорӣ карда шуда қарори раиси ноҳияи Спитамен ки соли 2014 ба тасвиб расида буд бо ҳалномаи суди ноҳияи Спитамен бекор карда шудааст. айни ҳол замини мазкур ба таваззуни муассисаи рақами 24 гузаронида шуда бо сертификати ҳуқуқи истифодаи замин таъмин карда шуд. дар асоси эътирози прокуратураи ноҳияи Спитамен қарор ва дигар ҳуҷҷатҳои вобаста ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин ва иншооти соҳаи маориф бекор карда шуданд ва тибқи қарори раиси ноҳияи Спитамен қитъаи замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуда ба мувозинати муассисаи таълимӣ гузаронида шуд. дар рафти санҷиш аз ҷониби гурӯҳи корӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд Муродов ба масоҳати 0,29 газ замини муассисаи таҳсилоти умумии рақами 24 ноҳияи Спитаменро худсарона ишғол намуда онро аз соли 2011 то инҷониб ҳамчун боғ истифода мебарад. дар асоси санадҳои эътинои прокурорӣ 0,29 газ замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 ба ҳисоби заминҳои муассисаи мазкур баргардонда шуд. аз шаҳрвандоне ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд даъват карда мешавад ки ихтиёран онро ба ҳолати аввала баргардонанд. дар акси ҳол ин ҳолатҳо ошкор ва нисбат ба чунин ашхос қарори қонунӣ қабул карда мешавад. соҳаи маориф хусусан мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ ба ғамхории на танҳо давлат балки шаҳрвандони ватандӯст ва оянданигари ҷумҳурӣ ба таври ҷиддӣ ниёз дорад. вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон